Мерседес сечка объемный, задний камера дора. Не, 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 ака. Сол барориш 99. Объем моториш 1.8, газу бензин, кондиционер дора, кор мекунад. Ду дари қафош простой, ду дари пеш электропакет, коробкаш механика, кондиционер дора. Як капот чар мекунад, ака? Ай ҷаҳу, ай сунуш кунед, ҷаҳу як ака. Ай я бурга бардониш. Гази юра чор дора. Нархи ра 50 та мега. Нархша 50 ҳазор сомон мега. Хай бо занг занед, савдо мешавад. Дар номери 915 86 38 38 занг занед. Мерседес компрессор, задний камера дора. Сол барориш 2002, балону нав, диско стиш. Объем моторш 1.8, сечкара задагия, 14 электропакет, мультирул, коробка автомат, кондиционер кор мекунад? Мекунем, шояд дуруда автопилот. Як капот чой мекунад, ки моторша бинем. Моторш ҷазира мехӯрад. Айс чӣ хеле ушкинам, ака, ки даст мо да камера. Созум, созум, ту. Газу бензин, газ евро 4 дора. Гусала, гусала чара дидӣ? Чанд кади нархи ра, ака? Не, не, меем, мақсад чи? Ака, нархаш чанда? Нархаш 45 ҳазор. Охир охираш 42 ҳазор буд. Ҷой мешидагиш 42 ҳазор сомони бародаро. Номера телефонтона гап зан, ака. 93 93 874 874 44 46 44 46. Ина бародаро занг зан, соҳиби мошин мегӯяд, ки илтимос беҳуда занг назан, ҳами харидоро аниқ конкретни савдогаро занг занед, бо маслиҳат мешавад. Опел Караван сол барориш 96, балонҳо дар ҳолати хуб қарор доранд. Объем моторш 1.6, сӯзишвориш газу бензин, 4 дари простой, коробкаш механика, кондиционер кор мекунад, ака? Гази простой бародаро, кондиционер кор мекарда мега. Нарша чанд кардан, акаҷон? 27. Боз савдо мешавад? 29 мебардорам, 28 гирифтагим. 27 та? 28 ним гирифтагим худам. Худтон чанд мегӯед нози ҳамин раст нарх? 29 ним та? 29 ҳазор сомонӣ охирон нархаш. Номери телефонтон агар мезанам, акаҷон? Чанда? 3 та 3 10 143. 143. Ҳа? О, наму номеро капот даге, ҳа? Ҳам селтон те мақсад? 93 760 1960. 93 760 1960. Опел Хачибек сол барориш 1993. Люк чикор мекунад ака? Абиё моторш як гӯшаш, коробкаш механика, кондиционер надорад, 355 000 пробег. Капот чай мекунад ака? Дарш сахт пӯш намешавад? Гази просош, аккумулятор. Готов что моҳи ноябри 2021 вақт дошта. 11 моҳагӣ. Нархаш? Пусидаги варид кардагӣ надора? Я бинемша? Эй параши надошта бардора. Номеро телефон та гап зан ака. 901 331 10. Дай болубира сол барош 2000. Абиё моторш як гӯшаш. Сӯзишвориш газу бензин, коробкаш механика. Пробеги хча ками? Капот ча кунем? Не, ҳамон қа гаштагия? 89 000 мега гашта. Мотор нав, аккумулятор нав, гази простой. Газ бензин нима баро завод мешавад. Ҳуҷҷатош марти 2021 гирифтагия. Салонш кожай? Кожни салоной? Нархаш? Ҳар чор электропакет кор мекунад ака? Нархаш 16 000 сомон. Занг зана савдо мешавад? Ба чӣ мошин алиш мешавад? Номеро телефон тага мезани ака? 915 41 41 16. Kia Cerato сол барои 2011. Абиё моторш як гӯшаш, баллоно дар ҳолати хуб, диско простой, кожаный салон. Чехолои кожаный задагия. 14 электропакет, мултирул, коробкаш механика, кондиционер. Капот чай кунад ака? Капот чай кунад ака? Газ бензин, а? Бензин холӣ. Бензин холӣ? Даруни шаҳрда 7 литр расход дорад, дар трасса 6 литр. 6 скорость дорад. Бо чӣ дорад ака? Бо ҳуҷҷат дорад. Нав растамошка кардагия. Нархаш? Нархаш 70 000 сомон. Занг зани бо савдо мешавад бародаро. Номеро телефон та гап зан ака? Номеро телефон 900 82 82 92. 82 82 92.